фурудгоҳи душанбе мисли ҳамеша серодам аст. ҳама хатсайрҳо фаъоланд. бештари мусофирон ниқоб надоранд. дар бораи пурзур шудани чораҳои беҳдоштӣ ҳам хеле кам медонанд. گفتن بله ها که کسایی که باید سفر میکنن سفر خارجی باید آزمایش خون خود باید بکنند. масъулини вазорати тандурустӣ гуфтанд назорат дар фурудгоҳ ва гузаргоҳҳои марзӣ бар асоси қарори ситоди ҷумҳуриявӣ пурзур шудааст. дар фурудгоҳи байналмилалӣ шаҳри душанбе назорат пурзур шудааст ва бо ин мақсад молишаки иловагӣ яъне ки новбаста ба мавҷудияти гувоҳномаи тиббӣ нисбати манфӣ будани ташхис иловатан мо боз молишак мегирем. нави омикрони коронавирус то ин дам дар ду ҳамсоя кишвари тоҷикистон узбекистон ва қирғизистон сабт шудааст. мақомот исрор карданд ки дар тоҷикистон то ҳол гирифторони ин нави коронавирус сабт нашудааст, аммо эҳтимоли вурудаш хеле баланд гуфта мешавад. чунки одамон рафту омад доранд, яъне ки худи мигратсия аҳолӣ аст. хоб ғайр аз ин ҳавопаймоҳои ширкатҳои маҳаллӣ ва ширкатҳои байналмилалӣ ба тоҷикистон аз дигар давлатҳо омода истоданд, масалан федератсияи Россия, Узбекистон. ба иттилои созмони ҷаҳонии тандурустӣ нави омикрони коронавирус бо суръат дар ҷаҳон паҳн мешавад. дар як ҳафтаи охир бештар аз 15 миллион кас дар саросари дунё ба коронавирус гирифтор шуданд. мутахассисон фарқияти омикронро чунин шаҳр медиҳанд. фарқияташ аз дигар намудҳо ҳамин аст ки танҳо хусусияти тез паҳншавӣ дорад. ҷараёни беморӣ нисбат ба намудҳои пештара сабук гузашта истодааст, яъне ба монанди зукоми мавсимӣ. вазорати тандурустӣ бори ахир рӯзи 20 ноябр аз сабт шудани беморони COVID-19 хабар доданд, вале бархе сокинон ва пизишкон мегӯянд беморон дар кишвар ҳастанд. аз ҷумла Нурангез Рустамзода, рӯзноманигори тоҷик мегӯяд, ки тести ӯ рӯзи 12 январ мусбат баромад. имрӯз панҷум рӯзи бемории ман аст ва рӯзи аввал бо таби 39 дараҷа бистарӣ шудам. давоми 3 рӯз умуман наметавонистам аз ҷоям бихезам, ягон чиз бихӯрам. тибқи иттилои расмӣ дар тоҷикистон 17,095 кас ба ин беморӣ сироят шуда 124 нафар фавтидааст, вале бархеҳо ба ин омори вазорат ба шубҳа нигариста теъдоди беморонро бештар аз ин мегӯянд.